тоҷикистон дар ҳамаи фасли сол зебост. Аз ҷумла дар фасли зимистон дар ин мамлакат саёҳат намудан ба кас рӯҳу илҳоми тоза зам менамояд. дуруд мегӯем ба шумо тамошобинони иззатманди телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ. инҷо сафеддара аст ва сатҳи баҳр 2300 метр баланд. ҳарчанд фасли зимистон аст ва бориши барф аст инҷо, вале роҳ тоза, яъне мо то ин мавзеъ бемушкил омада расидем ва мехоҳем барномаи навбатии сайёҳии варзиширо аз ин маҷмаи лижаронию сайёҳӣ манзури шумо карда бошем. моро ҳамроҳ бошед. шурӯъ аз моҳи ноябр то моҳи май ҳамасола дар маҷмаи сайёҳию лижаронии Сафеддара имконияти мусоид барои машғул шудан ба намудҳои гуногуни варзиши зимистона ва саёҳат дар фазои кушоди дорои обу ҳавои тоза фароҳам меояд. имрӯз дар Сафеддара баробари мавҷуд будани хатҳо ва майдону дигар гӯшаҳо барои бозию фароғат ҳамчунин иншооти зиёди хизматрасонӣ мавҷуд аст. баробари ворид шудан ба майдони асосии маҷмаа дар рӯбарӯ дуконҳои зиёди фурӯши маҳсулоти хӯрокворӣ, армуғон ва нуқтаҳои тезтайёр фаъолият мекунанд. мо ҳам нахуст аз ин дуконҳо дидан намудему аз қаҳваи лазизи яке аз он нӯшиҷон кардем. ба дуконҳои фурӯши шириниву кулчақанд ва армуғон, инчунин нуқтаҳои тезтайёр кӯдакону наврасон бештар таваҷҷӯҳ зоҳир менамоянд ва иқдоми пешниҳоди чунин хизматрасониҳо маҳз бо назардошти оилавӣ ташриф овардани мардум пеш гирифта шудааст. бо ворид шудан ба дохили бинои кирояи либос шахс аз сатҳи хизматрасонии кормандон болидахотир мегардад, зеро дар хазина ва гӯшаҳои пешниҳоди либосу дигар лавозимоти варзишӣ нафарони соҳибтаҷриба ва забондон кор мекунанд. онҳо ҳар як мизоҷро бо муомилаи хушу гуворо ва самимӣ истиқбол гирифта кӯшиш мекунанд талаботи ҳар нафари ташриф овардаро ба пуррагӣ қонеъ созанд. сару либос ва таҷҳизоти варзишӣ сифатнок буда ба стандарти байналмилалӣ ҷавобгӯ мебошанд. мо ҳам либосҳои махсуси варзиширо ба бар намуда нахуст хостем аз сноуборд истифода барем. бинандагони гиромӣ, тавре шумо мушоҳида кардед, ман аз уҳдаи машғул шудан ба ҳамин намуди варзиш набаробарам. аз ин хотир махсус дастурдеҳро даъват намудам. дар инҷо бояд ёдовар шавад ки дастурдеҳон ҳастанд ки машғул шудан ба ҳамин намуди варзишро ва дигар намуди варзишро ба мо нишон медиҳанд. ҳоло барое ки мо ин намуди варзишро ёд гирем, моро зарур аст ба боло равем, борои танобӣ ба боло равем. акнун бо пешниҳоди мутахассиси соҳа мо ба нуқтаи якуми ин намуди бозӣ меравем. машғул шудан ба намуди варзиши сноуборд талаботи махсус дорад ва бояд риоя намуд. бинандагони гиромӣ, тавре мушоҳида кардед, мо тавассути ҳамин роҳи танобӣ 800 метрро тай намудем ва каме душвор аст, вале бисёр ҷолиб. вақте ки шумо аввалин маротиба мебиёед мавзеъ лижарони сайёҳии Сафеддара ба ҳозир мешавед, мехоҳед ки шумо дар намуди лижаронӣ, лижаи кӯҳӣ ё ки сноуборд худтона як санҷида бинед. дафъи аввал хеле душвор аст бо дастурдеҳ кор карданшон.
бехатар мебошад. Баъд 4-5 маротиба дам метавонанд ки пурра ёд гиранд ҳамин намуди вайз. дар як рӯз чанд нафар ба шумо муроҷиат мекунад ки мумкин рӯзҳои шанбе бисёртар ба мо муроҷиат мешавад, ба хотире ки рӯзҳои истироҳатӣ аст, унҷа меҳмоно бисёр ташриф мебиёранд. ба ҳамин хотир ба мо мумкин рӯзе мешавад ки то 10 нафар 15 нафар хизмат мерасонем. яъне муроҷиат мекунанд ба шумо? муроҷиат мекунам, мо хизматрасонӣ мекунем. чӣ нозукӣ дорад ва чӣ талаботҳо бояд риоя шавад дар ҳамин намуди варзиш? бехатарӣ риоя карда шавад, қомати рост доштан дар кор, хоб истод кардан, тормоз ба истилоҳи русӣ тормоз кардан, ин чиза омӯхтан дар кор. баъд бисёртар хоб гардишҳо бисёртар гардишҳоро омӯхтан дар кор. аллакай ҳамин чӣ қадар ки машқ зиёд шуд, ҳамон қадар мо метавонем ки зиёдтар барои истироҳати мо бо хубтар вай мешавад. ҳарчанд душвор аст дар оғоз, вале барои ман ҷолиб омад. бисёр хуб аст. мо дар идома мо бояд тавассути анамин сноуборд ва лижаи шумо то поён равем. ҳамин тавр? дуруст аст. рафтем. хуб рафтем. фақат шумо қомата рост мебинед. хуб куҷа рост там пеша нигоҳ мекунед. бисёр хуб, бисёр хуб. офарин, офарин. сноутюбинг навъи дигари бозиҳои зимистона мебошад ки машғул шудан ба он на он қадар душвор аст. инҷо гӯшаи сноутюбинг аст. масофаи ин намуди бозиро тақрибан 300 метр ташкил медиҳад. инҷо шумораи зиёди одамони синну соли гуногун ҷамъ омаданд ва бо шодиву хурсандии зиёд саргарми бозӣ мебошанд. мо якум бор дар ин ҷо ҳастем, бо оилаамон омадаем. бисёр нағз, бисёр маъқул шуд. ҳамаш маъқул шуд, ҳамаш нағз. ва ин ҷо хеле хуб будааст. кӯшиш мекунем ки боз биёем. бисёр маъқул шуд. ҳаяҷони наврасону ҷавонон дар вақти машғул шудан ба бозии сноутюбинг завқу шавқи ҳар нафарро даҳчанд бедор месозад ва саёҳатро боз ҳам ҷолибу хотирмон мегардонад. дар ин рӯзҳо шумораи сайёҳони дохилию хориҷӣ дар маҷмаи сафеддара кам нест ва завқу шавқи истироҳаткунандагон қонеъ буданашон аз сатҳи хизматрасониҳоро бозгӯ мекунад. ҳар як нафари ба ин макони дилфиреб ташриф оварда аз табиати тасхирсоз, обу ҳавои тоза ва имконияти мавҷуда дар самти машғул шудан ба бозиҳои гуногуни варзишӣ изҳори қаноатмандӣ менамояд. резиши барф дар ин шабу рӯз боиси бештар таваҷҷӯҳ зоҳир намудани дӯстдорони намудҳои варзиши зимистона мегардад. ҷолибтарин иншооти хизматрасонӣ дар маҷмаи сайёҳию лижаронии сафеддара ин роҳи танобӣ мебошад ки аз 2 хат иборат аст. зимни тавассути роҳи мазкур ба боло баромадан шахс манзараҳоеро мебинад ки бо сухан тасвир намудан ба кас душвор аст. хати якуми роҳи танобӣ дар сафеддара аз 21 кабина иборат мебошад ки дар ҳар кадом то 6 нафар озодона ҷой мешавад.
дарозии ин роҳи танобе 1927 метрро ташкил медиҳад ва ин роҳ моро то ба баландии 2590 метр аз сатҳи баҳр мебарад. инак мо ҳам ба стансияи якуми роҳи танобе расидем ва беҳад хушҳолем ки давоми рӯз инҷо истироҳат намудем. дар муддати 7 дақиқа аз якум стансиямон ба дуюм стансия омада мерасад. ҳар рӯза аз соати 8 саҳар то 18 бегоҳ кор мекунем. хӯрокҳои лазизи тоҷикию аврупоиро дар тарабхонаву ошхонаҳои маҷмӯа метавон истеъмол кард. фаъолияти чунин иншооти хизматрасонӣ дар чанд гӯшаи маҷмӯа мавҷуд мебошад ки аз соати 8 субҳ то 24 шаб ба роҳ монда шудааст. фаъолияти тарабхонаи замонавӣ бо беҳтарин шароити хизматрасонӣ дар баландии 2590 метр аз сатҳи баҳр, ин ҳам дар шафати стансияи якуми роҳи танобе аз иқдомотест маҳз барои қонеъ намудани талаботи мизоҷон пеш гирифта шудааст. мо метонем 80 то 100 нафар мизоҷро дар як вақт қабул кунем бо хӯрокҳои гарм 4 намуд якум, хӯрокҳои дуюм 6 намуд. шуруъ аз шароити қабули мизоҷон ва дар дигар намуди хизматрасониҳо, майдону хатҳои бозиҳои зимистона ва ғайра имконияти васеъ фароҳам мебошад. акнун шаб ҳам фаро расид. ҳудуди маҷмӯа дар шаб пурра чароғон аст ва мизоҷон метавонанд аз намудҳои зиёди хизматрасониҳо истифода баранд. зимни шаб гашту гузор намудан дар ин мавзеъ рӯҳияи касро болида месозад ва ба саломатӣ манфиати калон дорад. мо баъди чанде гашту гузор намудану ҳаловат бурдан аз саёҳатамон роҳ пеш гирифтем ҷониби меҳмонхона. давоми рӯз дар маҷмӯаи сайёҳию лижаронӣ як истироҳати хуб доштем. тавре шумо мушоҳида намудед, ба намудҳои зиёди варзиши зимистона машғул ҳам шудем. ба мо маълумот доданд ки дар маҷмӯаи сайёҳию лижаронии Сафедара меҳмонхона низ фаъолият мекунад ва мо ҳам мебинем ки дар ин меҳмонхона чӣ гуна шароит мавҷуд аст ва субҳи дигар доир ба боқимонда намудҳои варзиши сайёҳӣ ба шумо маълумот хоҳем дод. дар маҷмӯаи сайёҳию лижаронии Сафедара 2 меҳмонхона ва 10 коттеҷ мавҷуд аст. дар ин иншоот хизматрасониҳо дар сатҳи баланд ҷорӣ гардидааст ва қонеъ намудани талаботи мизоҷон ҳадафи ягонаи кормандон маҳсуб меёбад. дар маҷмӯа мо метавонем дар якборагӣ то 200 нафар меҳмононро қабул намоем ва хизматрасонӣ намоем. меҳмонхонаи калони маҷмӯа 54 ҳуҷра дорад ки мо метавонем дар якборагӣ дар меҳмонхона то 150 нафар меҳмононро қабул намоем. меҳмонхонаи маҷмӯа дорои ҳуҷраҳои 2 нафара, 4 нафара, 5 нафара, 8 нафара ҳуҷраҳои оилавӣ дорад ки меҳмонҳои дохила, меҳмонҳои хориҷа метавонанд бо оилаҳои худ, бо ёру дӯстони худ ташриф оварда аз хизматрасониҳои меҳмонхона истифода баранд. 2 толори калони конференсия дорем ки корхонаву ташкилотҳо метавонанд чорабиниҳои ҷамъиятии худро дар Сафедара гузаронанд. боз спа ҳаёт фаъолият мекунад ки дар як вақт аз он то 10 нафар меҳмонон истифода намоянд. дар дохили спа бошад ҳамоми туркӣ, ҳамоми финӣ, ҳавзи калони шиноварӣ ва ҷакузи мавҷуд мебошад. 10 адад коттеҷи мавҷуда аз 1 ва 2 ошёна иборатанд.
аз ҷумла 6 адад бо истифода аз маҳсулоти муосиру сифатноки сохтмонӣ ва 4 адади дигар аз чӯби гирдашакл бо усули аврупоӣ сохта шудааст. дар ҳар як коттеҷ барои аз 4 то 8 нафар ҷои хоб пешбинӣ гардидааст. рахтҳои хоби замонавӣ, ҷевон, нишасткурсиҳо, ҳавлиҳо барои тамошои манзараҳои зебои мавзеъ, ҳамому дигар иншооти ёрирасони ҷавобгӯ ба стандарти байналмилалӣ ва ғайра барои ҳар як сайёҳ имконият медиҳад ки сайёҳат ва истироҳати хубу хотирмон дошта бошад. дар коттеҷҳо барои шабонарӯзӣ ҳама гуна лавозимот, аз ҷумла лавозимот барои пухту паз ва ғайра таъмин аст. шоми мо ҳам гуворову хотирмон сипарӣ шуд ва инак субҳ дамид ва сайёҳатамон боз ҳам идома ёфт. дамидани субҳ дар ин баландӣ ҷолиб асту диданӣ. рӯзи аввал резиши барф хеле зиёд буд, дар рӯзи дуюм бошад вазъи обу ҳаво дигар, яъне мо тобиши офтобро мушоҳида кардем ки хеле тасхирсоз. меҳмонони хориҷӣ баъд аз истироҳат намудан дар меҳмонхона ва баҳра бурдан аз хизматрасониҳои сатҳи баланд дар тарабхонаҳо изҳори қаноатмандӣ менамоянд ва бо дилпурӣ ба сайёҳати ҷолибу хотирмон омадан ба ин мавзеъро тавсия медиҳанд. Hello, my name is Ali. I am from America. салом, номи ман Али аст. Ман аз Амрико ҳастам. Бори аввал ман ба Сафеддара омадам. Инҷо ба таври воқеӣ зебо мебошад. Ман чӣ гуна лижаронӣ карданро намедонам. Аз инро танҳо тамошо мекунам, ки дигарон чӣ тавр лижаронӣ мекунанд. Бегоҳӣ ба меҳмонхона меравам. дар ин ҷо ҳама чиз зебо аст. бисёр намуди бозиҳои зимистона вуҷуд доранд. ҳам лижаронӣ, майдони яхмолакбозӣ ва ҳатто ҳавзи шиноварӣ. шаби гузашта ман дар он шино кардам ва дар тарабхона хӯроки нисфи рӯзӣ истеъмол кардам. ман хеле шодам, ки дар ин ҷо ҳастам. қобили таҳсин ин аст ки кормандони маҷмӯа аз субҳи барвақт майдону дигар хатҳои варзишии маҷмӯаро барои бозӣ омода месозанд ва имконияти хуберо ба истироҳаткунандагон фароҳам меоранд. ҳисси масъулият ва иҷрои саривақтию бечунучарои кормандон боис гардидааст ки вақте ҳар мизоҷ ба ин мавзеъ ташриф меорад, ҳатман мехоҳад бори дигар ояд ва ба дигарон тавсия медиҳад ки ба ин ҷо оянд ва сайёҳати хубу хотирмоне дошта бошанд. ин ҳама имконияти мавҷуда ва умуман истироҳат намудан дар мавзеи Сафеддара ба кас рӯҳу илҳоми болида зам менамояду сайёҳати анҷом дода дер боз дар хотир боқӣ мемонад. ин андешаро на балки сайёҳони дохилӣ, хориҷиён низ тасдиқ менамоянд. Приехала из Сибири, из Красноярска. Здесь, конечно, у вас очень красиво. ман аз Сибир, аз Красноярск омадам. инҷо хеле зебо аст. ман бори аввал ба Тоҷикистон омадам ва ба инҷо даъват шудам. манзараҳо хеле ҷолибанд. дар оянда ман дӯстонамро бо худ меорам. шароит мусоид, роҳҳо хеле хубанд. аҳсан барои бунёди чунин иншоот. чизеро ки ман тасаввур кардам, аз он беҳтарро дидам. ман дар бисёр курортҳо будам ва ин дар байни онҳо баландтарин аст. Это самая высокая точка, которую я сейчас посетила на данный момент. Я приехал для того, чтобы посмотреть на эту красоту. Ман ба ин ҷо омадам то зебоиҳоро тамошо кунам. Ин макон барои ман ҷолиб аст. ман ба ҳама тавсия медиҳам ки Сафеддара оянд. ин мавзеъ нишебии лижаронӣ боҳашамат дорад. шахс метавонад ба намудҳои зиёди варзиши зимистона машғул шуда аз табиати зебо, обу ҳавои тоза ва меҳмондории хуби тоҷикона баҳра баранд. Природа супер, воздух чистый. Всем рекомендую. Приезжайте в Таджикистан.
با دیدن شور و شوق ذوقمندان زیاد در خط لیژرانی رغبت کسب به لیژرانی زیاد می‌گردد. در این موضع استانسی‌های لیژرانی با مسافه‌های گوناگون تشکیل گردیده است که نه تنها لیژران‌های نو تجربه بلکه لیژران‌های کسبی سطح بین‌المللی و منطقوی می‌توانند از آن استفاده نمایند. тамошои гурӯҳи лижаронон ки варзишгарон ҳастанду аз иҷрои ин намуди варзиш ба хубӣ мебароянд бар рӯҳу равони кас илҳоми дигар зам менамояд. агар худ ба лижаронӣ машғул шавӣ боз гапи дигар. дар ин сурат сайёҳати анҷом дода тӯлонӣ дар хотир мемонад. дар майдони асосии маҷмӯа ки хеле кушода аст барои дӯстдорони бозӣ дар рӯи ях ҳам шароит мавҷуд мебошад ва ин намуди бозӣ бештар кӯдакону наврасон завқ доранд. ғайр аз ин барои ин табақаи ҷомеа бозиҳои дигари шавқовар ташкил гардидааст. тавре мушоҳида мегардад кӯдакону наврасон бо шавқи беандоза ҳар тараф даву тоз мекунанду бо иҷрои бозиҳои гуногун завқи зиёд мебаранд. маврид ба зикр аст ки дар майдони асосии маҷмӯаи сайёҳию лижаронии Сафедара гӯшаи ҳайвоноту паррандаҳо фаъолият мекунад. дар ин гӯша намудҳои гуногуни ҳайвоноти нодир нигоҳ дошта шудааст ва ҳар як мизоҷ метавонад озодона тамошо намуда вақти худро хуш гузаронад. барфгардҳо дар шафати стансияи якуми роҳи танобик ки майдони кушода аст ҷой дода шудаанд. нахуст мутахассисон тарзи дурусти ба ҳаракат баровардани ин намуди техникаи замонавиро ба истироҳаткунандагон нишон медиҳанд. дар маҷмӯаи сайёҳию лижаронии Сафедара ҳамин гуна техникаи барфгард мавҷуд аст ки сайёҳони дохилию хориҷӣ метавонанд аз ин истифода намоянд. тамошо намудан тавассути ҳамин гуна техникаи барфгард ба кас хеле як рӯҳу илҳоми болида зам менамояд. вақти мо ҳам хеле хуш шуд. техникаи махсуси барфгард ҳамарӯза ба мизоҷон пешниҳод карда мешавад. бо назардошти шумораи талабгорон масъулон метавонанд то 10 адад чунин техникаро пешниҳод намоянд. тавре гуфтем имрӯз ҳаво офтобӣ аст ва сайёҳати мо гурӯҳи эҷодии телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар маҷмӯаи сайёҳию лижаронии Сафедара идома дорад. дар пасманзари мо хатти дуюми роҳи танобии ин маҷмӯаи боҳашамат мебошад ки чанде қабл бо иштироки бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. мо ҳам аз ин роҳи нав истифода мебарем ва ба нуқтаи аз ҳама баландтарини ин мавзеъ мебароем.
маҷмаи лижаронию сайёҳии сафеддара ягона иншооти дорои имкониятҳои васеъ барои сайёҳати зимистона ва варзиши сайёҳӣ дар тоҷикистон маҳсуб ёфта дар минтақа ва ҷаҳон бемисл мебошад. барои иҷрои саривақтии дастуру супоришҳои пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар самти таъмини рушди устувори соҳаи сайёҳӣ ва ҷалб намудани шумораи бештари сайёҳони дохилию хориҷӣ аз ҷониби масъулон дар мавзеи сафеддара пайваста тадбирҳои муҳим андешида мешавад. ин аст ки давоми солҳои охир дар ин мавзеи нотакрор иншооти муҳими соҳаи сайёҳӣ бунёд гардида мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. дарозии хати роҳи танобии дуюм бошад 1600 метрро ташкил дода, ин ҳам аз 21 кабина иборат аст. вақте шахс ба нуқтаи баландтарини ин мавзеъ мебарояд, хотираш хеле болидаву қалбаш пур аз фараҳ мегардад. Я не впервые на Сафеддаре, я приезжаю сюда каждый год, но впервые поднялась так высоко, здесь тоже просто фантастически красиво. Инҷо ба ман хеле маъқул аст. Ман ҳар сол ба Сафеддара меоям, аммо бори аввал ба ин баландӣ баромадам. Табиати инҷо бениҳоят зебост. Одамон метавонанд оилавӣ ва бо дӯстон оянд. Дар инҷо назар ба Душанбе, Турсунзода ва Хуҷанд барф хеле зиёд боридааст. Ман ба Чана ва сноутюбинг рафтам. Ба лижаронӣ нарафтам, чунки фикр мекунам бояд мутахассис бошам. Дар инҷо мутахассисон ба меҳмонон кӯмак мекунанд ва ба онҳо маслиҳат медиҳанд, ки чӣ гуна бо таҷҳизоти варзишӣ дуруст кор кардан лозим аст. Мо дар коттедж истодем. Барои зисту истироҳат комилан тамоми шароит муҳайёст. Тоже есть и посуда, и моющие средства, и полотенца, и тапочки. Вам предоставят все, то есть вы можете просто приехать и отдохнуть вот от души. назар намудан ба поён аз ин баландӣ ва мавзеи бемисл дар ҷаҳон ба чашм нур ва ба дилҳо сурур ато менамояд. хулоса ҳамаи намуди хизматрасониҳо дар маҷмаи сайёҳию лижаронии Сафеддара ба талаботи байналмилалӣ ҷавобгӯ мебошад ва истироҳат намудан дар ин мавзеъ махсусан дар ҳамин шабу рӯз аз чанд ҷониб ба манфиат аст. рӯҳия болида мегардад, саломатӣ барқарор мешавад ва хотираҳои зиёдеро аз худ боқӣ мегузорад. вазъи обу ҳаво дар ин мавзеъ дар мавсими бозиҳои зимистона рӯзона аз 0 то 5 дараҷа ва дар шаб аз 15 то 20 дараҷа хунук мешавад. вале дар ҳама гуна вазъи ҳаво сайру сайёҳат намудан дар Сафеддара гуворост. 3020 метр аз сатҳи баҳр баланд. Инҷо баландтарин нуқтаи маҷмаи сайёҳию лижаронии Сафеддара мебошад. мо ҳам давоми 2 рӯз дар ин маҷмаи нотакрор як сайёҳати хубу хотирмоне доштем ва барномаи сайёҳии варзиширо манзуратон кардем. саодати зиндагӣ насибатон бошад.